дар ҷаласаи кории назди раиси вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилоят Хатлон, сардорони нозироти андоз, роҳбарони корхонаҳои пахтатозакунӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дигар масъулон иштирок намуданд. Масъалаи фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта, омодагии корхонаҳои пахтатозакунӣ ба мавсими ҷамъоварии пахтаи соли 2025, ворид намудани ҳаҷми воқеии истеҳсол ва коркарди пахта мавриди баррасӣ қарор гирифт. раиси вилоят Хатлон Давлаталӣ Саид зикр намуд, ки саноатикунонии кишвар яке аз ҳадафҳои калидӣ муайян гардидааст, ки дар маҷмӯи маҳсулоти минтақавии вилоят низ мавқеи хоса дорад. дар иқтисодиёти вилояти Хатлон саноати коркард яке аз самтҳои асосӣ ба ҳисоб рафта, дар соли 2024 54,9% ташкил дод, ки аз ин ҳисоб 17,7% ба соҳаи хӯрокворӣ, 19% ба соҳаи насоҷӣ ва 17,7% ба дигар соҳаҳо рост меояд. раиси вилоят Хатлон оид ба фаро гирифтани пахтаи истеҳсолкардаи деҳқон, қабул ва коркарди он, роҳ надодан ба ҳисоботи нодуруст, оид ба тартиби андозбандии коркарди пахта, ҳолати воқеии пардохтпазирии маблағи андоз аз ҷониби корхонаҳои пахтатозакунӣ, роҳҳои пешгирии ҳолатҳои ғайриқонунии коркард ва қочоқи пахта, роҳҳои назорати механизми ҷамъоварии пахта то коркарди ниҳоии он ва пешгирии қонуншиканӣ дар самти ба ҳисобгирии оморӣ ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар идомаи ҷаласа муовини раиси вилоят вобаста ба фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта омодагӣ ба мавсими нави ҷамъоварии он гузориш пешниҳод намуд. зикр гардид, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ҷиҳати амалӣ намудани дастурҳои президенти кишвар дар самти ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ барои фароҳам овардани фазои сармоягузорӣ имкониятҳои мавҷударо истифода намуда истодааст. иттилоъ дода шуд, ки дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Хатлон ҳоло 76 корхонаи коркарди пахта ба қайд гирифта шудааст. мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ аз соли 2024 ба корхонаҳои коркард 165 000 тонна пахтаи хом ворид гардидааст, ки нисбат ба соли гузашта 56 000 тонна кам мебошад. таъкид гардид, ки ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ҷамъбаст намудани мавсими ҷамъоварӣ ва коркарди пахта дар соли ҷорӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои пахтакорро зарур аст, ки назорати ҳамарӯзаи ҷамъоварии пахта мувофиқи барномаи ба ҳисобгирии омори токен ва ба китобҳои ба қайдгирии хоҷагиҳои деҳқониҳои ҷамоат ворид намудани ҳаҷми пахтаи ҷамъоваришуда ба роҳ монда шавад. ҳамзамон сарраёсати омори вилоят, раёсатҳои андоз, назорати давлатии энергетикии вилоят, марказҳои стандартизатсия, метеорология, сертификатсия ва нозироти савдои вилоят вазифадор карда шуданд, ки вобаста ба қабул, коркард ва интиқоли пахта аз ҷониби корхонаҳои коркард аз рӯи талаботи меъёрҳои пешбинишуда ҷиҳати таъмини тавозуни ҳаракати пахта тадбирҳои судманд андешанд. мутобиқи маълумоти мутахассисон, ҳосили интизорӣ ва биологии пахта қаноатбахш арзёбӣ гардида, дар баъзе ноҳияҳо ҳосили зинаи якуми пахта ба чиниш расидааст. соли сипаршуда дар мавсим ҷамъоварӣ ва ба корхонаҳои коркард супоридани пахта як қатор камбудию норасоиҳо, аз ҷумла бо нархи паст харидорӣ намудан ва сари вақт напардохтани маблағи он норозигии деҳқононро ба миён овард, афзуд раиси вилоят. ҳамчунин ба шахсони масъул супориш дода шуд, ки бо ташкилотҳои соҳавӣ масъалаи маблағгузории ҳосили имсола омӯхта ва ҳал карда шавад. дар анҷоми ҷаласаи корӣ раиси вилояти Хатлон ҳамчунин ҷиҳати бетараф ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта, роҳ надодан ба қочоқи он, пешгирии изофанависӣ, ба роҳ мондани назорати дурусти механизми ҷамъоварии пахта ва коркарди он ба раисони шаҳру ноҳияҳо, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилоят, бонки миллӣ ва бонкҳои дар вилоят фаъолияткунанда, раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ, филиали ҷамъияти савомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ ва хадамоти давлатии назорати энергетикӣ дар минтақаҳои бохтару кулоб, раёсатҳои андоз, кишоварзӣ, омор, гумрук ва дигарон дастуру сифоришҳои мушаххас доданд.